21 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Роғун бо бунёдгарони нерӯгоҳи Роғун мулоқот намуданд. Нахуст роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз дастовардҳои даврони 35 соли соҳиби истиқлолӣ, аз ҷумла бунёду таҷдиди ҳазорҳо километр роҳҳои байналмилалӣ ва дохилӣ, нерӯгоҳҳои обӣ, хатҳои интиқоли барқ, зеристгоҳҳо, корхонаҳои саноатӣ ва муассисаҳои таълимиву тандурустӣ ёдовар шуда, ҳамаи иштирокдорони вохӯриро бо солгарди ин ҷашни умумии миллӣ табрику таҳният гуфтанд. таъкид гардид, ки бунёди нерӯгоҳи Роғун низ аз ҷумлаи муҳимтарин дастовардҳои даврони истиқлол мебошад. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шиносоӣ бо вазъи корҳо дар иншооти асрро натиҷагирӣ карда, барои вусъати корҳои созандагӣ дар назди бунёдгарони нерӯгоҳ вазифаҳои нав гузоштанд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарону кормандони ширкатҳои ҳамкории хориҷӣ, муҳандисону мутахассисон ва бунёдгароне, ки дар ин майдони созандагӣ бо матонат ва эҳсоси баланди ватандорӣ заҳмат мекашанд, изҳори сипос намуданд. Гуфта шуд, ки бо бунёд кардану ба кор андохтани Роғун мо имрӯзу фардои ободи Тоҷикистони азиз ва зиндагии бо саодати наслҳои имрӯзу ояндаро таъмин менамоем. таъкид гардид, ки ҳукумати кишвар соли 2025 барои сохтмони нерӯгоҳ аз ҳисоби буҷети ҷумҳуриявӣ дар маҷмӯъ 8.1 миллиард сомонӣ равона намуд. Дар соли 2026 тибқи нақша 11.4 миллиард сомонӣ пешбинӣ гардидааст. дар 7 моҳи соли равон барои корҳои сохтмону василгарӣ аз ҳамаи манбаъҳои маблағгузорӣ 8.4 миллиард сомонӣ сарф шудааст. Умуман аз соли 2008 то имрӯз ҳукумати кишвар барои корҳои сохтмону барқарорсозии нерӯгоҳ аз ҳисоби буҷети давлатӣ ва дигар манбаъҳо 6.3 миллиард сомонӣ маблағ равона кардааст. зикр карда шуд, ки ҳоло дар иншооти нерӯгоҳ зиёда аз 20 000 коргарону кормандони муҳандисиву техникӣ фаъолият дошта, шумораи мошину механизмҳо ба 4000 расонида шудааст. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фармоишгар ҷамъияти саҳомии нерӯгоҳи барқи обии Роғун супориш доданд, ки ҷараёни корҳоро байни ҳамаи лотҳо мунтазам, танзиму ҳамоҳанг сохта, иҷрои ҷадвалҳои тасдиқшударо таъмин намоянд. вобаста ба лоти 1 супориш шуда шуд, ки ҷамъияти саҳомии нерӯгоҳи барқи обии Роғун якҷо бо пудрачии лоти 1 бояд тамоми чораҳои заруриро барои дар моҳи сентябри соли 2027 ба истифода додани агрегати рақами 4 амалӣ намояд. намояндагони масъули лоти 3 роҳбарияти ҷамъияти саҳомии нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва ширкати Тоҷик гидроэлектромонтаж вазифадор гардиданд, ки бо вуҷуди корҳои то ҳол амалӣ гардида қафомониҳои ҷойи доштаро бартараф карда, суръати корҳоро боз ҳам вусъат диҳанд ва иҷрои босифату саривақтии ҳамаи корҳои мансуб ба лоти 3-ро таъмин намоянд. зикр карда шуд, ки корҳои сохтмонии иншооти соҳили чап, яъне лоти 4 низ яке аз бахшҳои муҳими лоиҳа ба ҳисоб мераванд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хотирнишон сохтанд, ки тамоми корҳои сохтмони нерӯгоҳи Роғун бояд бо риояи қатъии талаботи сифат, истифодаи технологияҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ ва мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ анҷом дода шаванд. аз масъулин ҳамаҷониба таъмин намудани устуворӣ, эътимоднокӣ ва бехатарии корҳо талаб карда шуд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи масъулинро дар мадди аввал ба масъалаҳои ҳифзи ҳаёту саломатии бинокорон, фароҳам овардани шароити арзандаи кору зиндагӣ ва риояи қатъии талаботи бехатарии истеҳсолот ҷалб намуданд. зимни суханронӣ роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳалли саривақтии масъалаҳои иҷтимоии сокинони минтақаи зериобшаванда таваҷҷӯҳи хос зоҳир намуданд. муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зериобшавандаи нерӯгоҳи Роғун, вазорату идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ вазифадор гардиданд, ки иҷрои саривақтии ҳамаи чорабиниҳоро таъмин карда, барои ҳар як оилаи кӯчонидашуда шароити арзандаи зиндагӣ фароҳам оваранд. аснои таҳлили вазъи маблағгузории лоиҳаи бузурги бунёди нерӯгоҳ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки сохтмони нерӯгоҳи Роғун бо суръати хуб идома дошта, барои дар муҳлатҳои пешбинишуда ба анҷом расонидани он заминаи боэътимод фароҳам оварда шудааст. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иҷрои босифату саривақтии корҳои сохтмон дар муҳлатҳои муқаррар гардида ба истифода додани иншооту иқтидорҳои навбатии нерӯгоҳ, таҳкими ҳамкорӣ бо шарикони байналмилалии рушд ва иҷрои пурраи уҳдадориҳои шартномавӣ дар назди сохтору мақомоти дахлдор як қатор супоришҳо гузоштанд.
аз ҷумла дастур дода шуд ки барои дар муҳлатҳои муқаррар гардида ба истифода додани иншооти фосилавӣ ва иқтидорҳои навбатии нерӯгоҳ тадбирҳои зарурӣ андешида шавад. аз масъулин талаб карда шуд ки иҷрои ҳатмии корҳоро тибқи ҷадвали тасдиқ гардида таъмин намуда ҳамоҳангсозии онҳоро таҳти назорати қатъӣ қарор диҳанд. ба сохторҳои марбута супорӣ шуда шуд ки бо истифода аз ҳамаи имконияту манбаъҳо пардохти саривақтии маблағи корҳои анҷомёфта, хариди масолиҳи сохтмон, таҷҳизот ва маводи сӯхтро таъмин намоянд. дар фароварди сухан роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки ман ба масъулиятшиносӣ, таҷриба ва заҳмати софдилонаи бунёдгарони Роғун эътимоди комил дорам. баъди суханронии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарвазири кишвар Хоҳир Расулзода, роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор, роҳбарияти нерӯгоҳ ва намояндагони ширкатҳои қудратӣ аз рӯи натиҷаи корҳо гузориш доданд.